Туркия, Миср, Дубай ва iPhone 13 Pro Max ин орзу аст. ин аксияи бурди афсонавӣ аз бонки Эсхата ва Виза. бонки Эсхата марҳилаи дуюми иқдоми бурди афсонавиро ҷамъбаст кард. Марҳилаи дуюми иқдоми мазкур аз 1 октябр оғоз карда то охири моҳ идома ёфт. Дар ин муддат 156628 купон иштирокчии иқдом гардид. Ин гурӯҳи мизоҷони бонки Эсхата тариқи виза корт аз марказҳои савдою хизматрасонӣ ва ҳамсӯзишвориҳо амалиёти ғайринақдӣ гузаронданд ва иштирокчӣ бевоситаи иқдоми афсонавӣ гардиданд. Яке аз бурди асосии марҳилаи дуюмро сокини 45-солаи ноҳияи Спитамен ба даст овард. Я очень рад, что такой выигрыш именно мне попался. Если честно, я не ожидал. Я всегда верил и буду верить в надежность банка Эсхаты. Здесь всегда услуги и сервис всегда на самом высоком уровне. И, пользуясь случаем, хочу поблагодарить руководство банка Эсхаты, всех ее сотрудников. Они все профессионалы своего дела. И желаю банку Эсхата процветания. И особая благодарность сотрудникам банка Эсхата в Спитаменском районе. Я думаю, это мой успех, это и их успех. И у банка есть девиз успеху вместе с банком Эсхатой. Я думаю, что с банком Эсхатой всегда мы будем идти к успеху. субҳи имрӯз санаи 17 ноябр дар филиали бонки Эсхата дар ноҳияи Спитамен сертификати бурдро ба соҳибаш тақдим карданд. Бояд таъкид кард, ки имрӯз дар ноҳияи Спитамен 4 маркази хизматрасонии бонкӣ ва 1 филиал барои мизоҷон ҳамарӯза хизматрасонӣ мекунанд. Дар ин минтақа беш аз 50,000 нафар муштариёни фаъол ба қайд гирифта шуданд, ки аз хизматрасониҳои бонки Эсхата ҳамарӯза истифода менамоянд. ноҳияи Спитамен, Абдуғаниев Атҳамҷон, сокини ноҳияи Спитамен, соҳиби бурди асосӣ гаштанд, яъне як адад роҳхат ба 2 нафар ба кишвари Туркия барои саёҳат. бонки Эсхата мехоҳад ба ин васила шумораи мизоҷонашро бисёр гардонад ва бо пешниҳод намудани хизматрасониҳои нави ҳозиразамон ва инноватсионӣ метавонад мизоҷони бисёртарро ҷалб намояд ва хизматрасонии босифату хубро пешниҳод барои мизоҷонаш кунад. боиси ифтихор аст, ки аз ноҳияи мо низ, яъне аз ноҳияи Спитамен 1 нафар ғолиб баромаданд. мақсад аз гузарондани чунин чорабинӣ, чунин аксия пеш аз ҳама ин вусъат бахшидани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ, рушди пардохтҳои тариқаи посттерминалҳо, QR ва пардохтҳои электронӣ тариқи интернет-магазинҳо. марҳилаи сеюми иқдоми бурди афсонавӣ оғоз гардидааст. Дар умум аксияи мазкур то охири соли 2022 идома мекунад. Марҳилаи сеюм бошад то охири моҳ ҷараён мегирад. Дар ин давра иштирок намуда имконияти бурди 3 саёҳат барои 2 нафарро ба шаҳри афсонавии Дубай ба даст оварда метавонед. Барои ин бо корти визаи бонки Эсхата дар нуқтаҳои савдо ва хизматрасонӣ ба воситаи посттерминалҳо пардохт кунед ва ё харидро дар интернет-мағозаҳо бо корт ба маблағи накам аз 100 сомонӣ пардохт кунед ва иштирокчии аксия шавед. Дар давоми 3 рӯз пас аз пардохт ба шумо SMS паёмак ба рақами тартибии иштирокчӣ меояд. дар марҳилаи аввал 1448 нафар иштирок карда буданд ва дар марҳилаи дуюм бошад 2709 нафар мизоҷон иштирок карданд, ки ин аз он далел мебошад, ки то рафта сафи истифодабарандагони анами хизматрасонии кортҳои бонки виза зиёд карда шудааст. то имрӯз аллакай 8 нафар бурд карданд. 6 нафари онҳо ба кишварҳои афсонави Миср ва Туркия роҳхатҳо бурд карданд ва 2 нафари онҳо iPhone 13 Pro Max бурд карданд. ки 2 марҳилаи охирон ба давлати Аморати Муттаҳидаи Араб
ба шаҳри Дубай бурд карда мешавад. иқдоми бурди афсонавӣ аз бонки Эсхата аз 4 марҳила иборат аст. Он аз санаи 9 сентябр оғоз гардида то 31 декабр идома мекунад. ин иқдом ба муносибати истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва 30-солагии иҷлоси 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардид. ҳадафи асосӣ ҷалби муштариён ба бонки Эсхата ва рушди низоми ғайринақдӣ дар ин соҳа аст. бояд қайд кард ки имрӯз дар ҳудуди вилояти Соғ беш аз 800 000 нафар мизоҷони доимии бонки Эсхата мебошанд ки онҳо мунтазам аз хизматрасонии он истифода менамоянд. шумораи умумии худи мизоҷон дар ин минтақа беш аз 1.5 миллион нафарро ташкил медиҳанд. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар. ҳамқадами замон бошед.